ин зан набираҳои худро барои оббозӣ ба кӯли ҷавонони шаҳри Душанбе овардааст. Мегӯяд ин кӯл ягона ҷои ройгон барои шиноварӣ аст. Кӯли Варзобаску бачи буд, Варзобска озеро мегуфтанд. Унҷа ҳам бепул буд, унҷа ҳам ҳамин хел шароиташ буду. Неки ва чиқа фаҳмонам, оз унҷа беҳтар кардагӣ, беҳтар кардагӣ, ава телевизион дидагӣ, шароити ки унҷа бас, инҷа ба нест. Неки инҷа бепул ки аст, кӯдакҳоро медарорем, назорат катӣ, обозӣ мекунам, бо вақтшона хуш мекунам, бо хона мерем. бо тафсон шудани ҳаво дар Тоҷикистон сокинон аз ҷумла наврасону ҷавонон худро ба кӯлу дарёҳо мезананд, то шиддати гармиро камтар эҳсос кунанд. вале ҳар сол дар ин айём хабарҳо аз марги сокинон мерасад. мақомот мегӯянд онҳо дар ҷойҳои мамнӯъ бидуни риояи қоидаҳои пешбинишуда ҳангоми обозӣ ғарқ шудаанд. имсол соли гармӣ барвақттар омад. таҳлилое ки мо чандин сол мегузаронем муайян кардем ки бештар дар ҳамин мавсими обозӣ сар шудан моҳои май, июн, июл, август бештар ҳамин ҳодисаҳо ба қайд мегиранд. барои чи ҳаво гарм мешавад, мардум бештар лаби ҳамин соҳилҳо меранд. лекин бояд қайд намуд ки бояд дар он ҷое ки муайян шудагӣ мардум бояд ҳамунҷа мисол бассейнҳо ҳастанд, ҳавзҳо ҳастанд ки барои шиноварӣ иҷозат дода шудагӣ, кӯлҳо ҳастанд ки иҷозат дода шудагӣ. дар ҳама марказҳои вилоятҳо шаҳри Душанбе чунин марказҳою ҳавзҳою ва ёе ки барои шиноварӣ муайян шудааст муқаррар гардиданд. вале мардум назди соҳилҳои дарёҳо меранд, карьерҳо меранд мисол, ё ки назди каналҳо меранд ки каналҳо умуман барои обозӣ манъ шудааст. дар чанд соли ахир дар Душанбе марказҳои гуногуне барои оббозии сокинон таъсис ёфтааст, вале ҳеҷ кадоме аз онҳо ройгон нест. талабот рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. нархномаи мо вобаста ба қад аст, то 90 сантиметр ройгон аст, аз 90 то 140 сантиметр 20 сомон аст, аз 140 боло 40 сомон ки нархнома аз соли 2017 то ин ҷониб омада рафта истодааст. бархе марказҳои дигар ки барои оббозӣ пешбинӣ шудаанд, барои ворид шудан то 170 сомони маблағ лозим аст. сокинон нархномаи марказҳои оббозиро гарон унвон мекунанд. ҳаст одамое ки шароит надоранд ва бояд нархошон дастрас бошанд ба одамон. дар ҳукумати шаҳри Душанбе ва кумитаи ҷавонон ва варзиш ҳозир нашуданд ки масъалаи шароит барои обозиву шиноварии сокинонро шарҳ диҳанд. дар Тоҷикистон бисёре аз рудхонаҳо кӯҳӣ ҳастанд ва оби сарду маҷрои тез доранд ки шиноварӣ дар он сахту хатарнок аст. азбаски ҳавзҳои обозӣ на ба ҳама дастрас аст, сокинону наврасон худро ба ҳамин дарёҳои хатарнок мезананд ки на ҳамеша аз он сеҳат берун омадан имкон дорад.